Audio Jungle. Audio Jungle. мошинҳои нави Hyundai бо Wi-Fi, салони кушоду тоза, ҳама ин барои гузаштан аз сарҳад. Ин ширкат кафолат медиҳад, ки бенавбат шуморо аз граница мегзаронад. ҳангоми ду бор истифода бурдан аз ин ширкат, бори сеюм 50% шумода скидка мекунад. телефонҳо дар рӯи экран. салому алайкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи хабарро пешкаши шумо мекунем. Холовай бар зидди Волкановский барои титули UFC дар вазни миёнасабук рақобат мебаранд. чемпиони UFC дар вазни миёнасабук Макс Холовей бори дигар дар муҳориба бо Александр Волкановский дар титули UFC 245 титулашро муҳофизат мекунад. муҳорибаашон 14 декабр дар Лас-Вегас баргузор мегардад. дар дастаи Хетафеи Испания хато карда дар бораи фавти тренери асосии даста Хосе Бордарес эълон карданд. пеш аз бозӣ дақиқаи хомӯшӣ эълон намуда бародари фавтидаи тренери асосии дастаро ёд намуданд, аммо дар твиттери ин даста дар бораи фавти худи тренер хабар доданд. дар турнири Беллатор дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Харитонов Митрионро ба нокаут равон кард. варзишгари Русия американецро дар дуюм раунд ба нокаут равон кард. натиҷаи муҳорибаи пешинаашон аз сабаби зарбаи ногаҳон ба байни по ҳисобида нашуд. варзишгари рус дар намуди варзиши омехта дар муҳорибаи Беллатор 225 дар Бриҷпорт бар зидди варзишгари амрикоӣ Мэтт Митрион ғолиб омад. хоккеист Евгений Кузнецовро тӯли 4 сол аз пушти кокаин дисквалификатсия карданд. варзишгар аз соли 2014 дар НХЛ дар ҳайати дастаи Вашингтон Capitals бозӣ кардааст. инчунин ӯ яке аз бозингарони беҳтарини тими мунтахаби Россия мебошад. Федератсияи байналмилалии хоккей ҳамлагарро тӯли 4 сол аз сабаби вайрон намудани қоидаҳои антидопингӣ тӯли 4 сол дисквалификатсия намуданд. қайд карда шуд, ки дар таркиби хуни варзишгар кокаин ёфт шуд. бар зидди мураббии волейболисткаҳои Русия делаи ҷиноятӣ кушода шуд. ёрдамчии тренери асосии занонаи тими мунтахаби Русия оид ба волейбол Серджио Бузато баъд аз ғолиб омаданашон бар зидди тими Кореяи Ҷанубӣ онҳоро масхара карда чашмони таранг нишон дод. Федератсияи байналмилалии волейбол делаи тарбиявӣ бар зидди Серджио Бузато кушодаанд. гран-при оид ба дзюдо дар Загреб рӯзи тиллоии тими мунтахаби Грузия шуд. Бека Гвиниашвили баргашт. 2 сол пайҳам дзюдоисти грузиягӣ бар зинаи аввал баромада наметавонист. аммо дар гран-прии Загреб ба ӯ касе баробар шуда натавонист. дар рақобати финалӣ дар вазни то 90 килограмм ӯ Санширо Мураоро мағлуб намуд. Далайла Муҳаммад рекорди печёнкинаро зад. варзишгар духтари амрикоӣ Далайла Муҳаммад рекорди нави ҷаҳонӣ гузошт. ӯ 400 метр бо монеаҳоро дар 52 сонияу 20 миллисония давид. Далайла дар чемпионати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки дар штати Айова баргузор гашт, ғолиб шуд. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва ба ссилкаи зери ин даромада моро дастгирӣ кунед. хайр. Audio Jungle.